Ду намуд бренди худататон: якта барои средний класс, якта барои низкий класс. Всё, ду намуд бренди худататон. Ҳамон заводҳо ба тел бояд духта додан гирад, фурӯхтан гирад, агар хоҳед обувь худаш. Всё, дигар нигоҳ кун, вай завод ин вай мешавад, чи мегӯянд, контрактное производство, контракт. Вот ту уже кор кардем, хатиго дар объем мегӯӣ, ман мекунам, ту бозорат ҳай. Аста аста бренди худат ки шуд, клиент одат мекунад бренда. Ҳозир агар бренд надошта бошӣ, клиента доштан наметоӣ. Коре кардагит, мисол, ҳамон рӯзе ки яке, мисол, ай бизнес бурмодан шавяга, у тебя нету там бизнеса, у тебя будет просто сделка. Жене, просто ту в данный момент занимаешься не бизнес, сдельный дело. Например, а инҷи бори худо гирифта, инҷо фурӯхтанӣ, так? Данный момент инҷи ба ҳастӣ, ҳамин кор мумкин ки нашуда истода бошад. Ман намедонам, просто гап. Так, мисол, худат ки мисол будӣ, мумкин ин хел. Мекарди сдельный, комиссията мегирифтӣ, мисол, энни сумма комиссия мекард. Ана худат ки инҷо нестӣ, ҳамаи мумкин ки нашавад, ё ки ба ғайр аз ту, ту гузари ин ҳеч ки мумкин накунад, продолжение набошад. Не стоит, чтобы ты создал свою компанию, там, Китай, свой бренд, уже ҳамон потребитель, ин одам, мисол, ин одам потребитель, гӯем, Узбекистон бошад. Як бор, ду бор ҳавая гирифтан, мебиёд, ҳамон бора мековад. То есть ты удерживаешь потребителя. Ҳамин Адидаса ду бор, се бор пӯшед, шумо меред, медаред, Адидас мековад. Фаҳмидед? Ин беҳад шумо бо ёрдами хуб мешавад. Бренди худатон кунед, аста аста контрактное производство кор кардан гиред. Бисёр чун касар кунед, бисёр шамақ мушкилтон мешавад. Устод, як чиз бахшед. Ҳамин масъалае ки ҳамин кас ба гуфтед, сафар ма вай кардум, мақсад ҳамин то что ки не бародар мега, бародар аренда гирифтем, вай аренда гирифтем. Ҳамин масъаларо агар дида бугрой, ҳамин кор мода қиматтар меғалтад, чем гуфтагии шумо, мақсад вай арзонтар меғалтад, не ки вай то ли ҳисоби срок подводить, то ли ҳисоби дигар, то ли ҳисоби дигар. Мо ҳам коргаре ки мегирем, коре ки мефармоем, барои мисол, шароите ки муайян мекунем, ин мода қиматӣ меғалтад, не ки мода ин устраивать мекунад, чем заказ кардан. Заказ мода арзон меғалтад, не ки сари вақт намешавад. Не, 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 шумо просто ҳамон процессиша намондед. Стоп. Действительно, вақте ки шумо производство худотон мекунед, производство қиматтартон мефурод, но удобный тар шумо ба. Дуруст? А стоп. Теперь нигоҳ кунед. Шумо дар ки ҳам удобный бошад, ҳам арзонтар бошад. Дуруст? Ҳам головной боль кам. Просто проблема чи? Шумо вақте ки заказ мекунед, вақте ки заказ мекунед, нигоҳ кунед, вақте ки заказ мекунед, заказа контроль кардан ҳама вақт осона, чем производство. А хотир набароред. Просто вақте ки заказ мекунед, шумо якта одам дар коре ки болои ҳамон цех ба истода контроль кунад качество. Всё. Всё. Вай понял. Мана ин одамо заводаша, вай давить карда меистад. Давай, срок по-моему успеть кардан кор. Давай. Ҳар як дуни бора контроль карда, качество карда, баъд отгрузка карда мегирад. Намемонад. Ман аз заводи ман парфюмерия ман производить мекунам. Дуруст? Ман производить мекунам. Ҳар моҳ а 1 миллион штук ман зиёд мегирам. Ҳар моҳ. Нигоҳ кун. Аввал ба ана он гуфтаги шумо буд. Заказ мекунам, проблемаҳо. Мебиёд, ё флакон мешиканад, ё инаш, ё этикетка не, ё як чи. Ва ман долго уйла карда бурмадаму. Ҳамон ҷо просто коргарам буда шиудам. Як одама. Всё, там. Ты будешь там жить. Ҳамон бачаки шистега. Ҳар рӯз мебиёд ҳамон завод, нигоҳ карда меистад, качество мо отгрузка ки мешавад, качество мебиёд, срок, всё. Ҳамин проблема гум шуд. Фаҳмиданед? Ман ина Тойота ба ёд гирифтагӣ. Тойота ҳамин хел мекунад. Тойота 30 фоизи чиза худаш мебарорад, 70 фоизаша заказ мекунад. Чиба агар Айфон бошад, 99 фоизаша заказ мекунад, 1% ё 2% худаш мебарорад. 99 фоизи чиза худаш намебарорад.